Пага идай, идгардакӣ бин. Дӯстони азиз, салому алейкум. Рӯзи ҳамагитон ба хайр бошад. Қайд шумо Умедҷон ва магазини Реалфон. Чӣ қадр ки хабар дорем, дӯстони азиз, пагоҳ 16 моҳи июни соли 2024 Иди Қурбон. Дӯстони азиз, Иди Қурбон ба ҳаматон муборак бошад. Худованд ба ҳамин рӯз расондагӣ шумо дар шукр ва Худои Худованд бо чанд идора богузаронем. Чӣ қадр ки медонем, Иди Қурбон яке аз идои аст, ки дар мардуми мусулмон иди ҳама асосӣ, яъне ба ҳисоб меравад. Ду та ид дорад мусулмон, якташ иди Рамазон ва дигараш бошад Иди Қурбон. Ва дӯстони азиз, бахшида ба Иди Қурбон, чӣ қадр десе, телефонҳоро мо бошад барои шумо инҷа тайёр карда мондем. Ва инҷа бошад телефони Realme Note 50, Tecno Spark, Tecno Spark Go, Redmi A3, Itel A70. Ҳамаи телефонҳо ҳама расцветкаҳош хати ҳаста, количество ҳам чёткай бар ҳаста. Метавонед, ки бемалол омода ай магазин мо харидорӣ карданатон мумкин аст. Ва нигоҳ кунед, телефонҳо чӣ кор мекунанд. Ин бошад цвети кабудча, ин бошад цвети сиёҳуш. Телефонча, телефончаи нав, пачка, як сол гарантия дорад. Ва телефон ман ина гирон кардам, чтобы ки шумо нишон бидем, чӣ кор мекунад. Телефонҳо официально як сол гарантия дорад. Ина бошад телефонро нигоҳ кунед, ман якум бо худ настройка кардам. Ина телефон, камера қафош, ин бошад камераи пешаш. Дӯстони азиз, чӣ қадр дестем, телефонча 100%. Нархи телефон бошад, память 64 гигабайташ, нархиш дар магазин мо 6500 рублай, 128 бошад, нархиш бошад 8000 рублай. Метавонед, ки бемалол омода харидорӣ кунед. Телефон барои подарка бениҳоят хуб ва барои WhatsApp, барои корҳои обычный рӯзмарра просто чётко телефонай. Ва ногуфта намонад, телефоне ки легендарный, бисёриятон суроғ мекардем, телефони Itel A70 дар комплектация чехолш мебарояд. Ва телефонча ина нигоҳ кунед, коркуниш хелай, дизайнаш бошад ба iPhone монанд, сета камерага. Ва ина телефонча камераш як бор аҳамият бидем, камераш хелай. Ина бошад камераи телефон, ина, бародари азиз, камераи телефон. Поли метавонед камераша аҳамият бидем, баҳо бидем худтон, бародари азиз. Ва ин бошад фронтальный камераи телефон, ин хел камерай. Ва нархи телефон бошад, Itel A70 4 плюс 8 12 оперативка, 256 память доштагиш, нархиш дар магазини мо 8500 рублай. Ва телефони дигари мо бошад телефони Redmi A3. Бародари азиз, чӣ хел десен, телефони Redmi A3, ина ҳар се расцветкаш хати ҳамаса, кабуд, сабз ва сиёҳ. Бародари азиз, память 64 ҳам дорем, 128 ҳам дорем. Ва нигоҳ кунед, телефоно як чама гирон кардам, барои ки чтобы шумо дар нишон битем. Якча нигоҳ кунед, максимально мебардоремаш. Ина ма яркость максимально бардоремаш. Ина камераш ябор аҳамият битем, чӣ камера мегирад телефонча. Телефончаи чёткай барои истифодабарӣ, яъне ки барои падарашин бениҳоят телефончаи нағзай. Ва ина, бародарес, камерашам худтон баҳо додан то мумкин. Камераи фронтальныйш бениҳоят чёткай бадай. Ва барои корҳои рӯзмарра шумо метавонед, ки телефон харидорӣ кунед, бениҳоят телефони нағзай. Ва зарядш бошад примерно плюс-минус як рӯз мебаратон заряд, агар ки корҳои стабильный истифода баред. Агар максимально истифода баред, дар байни 3 соат, дар байни 6 соат тамом мешавад. Ва, бародарес, нигоҳ кунед, телефон цвети сиёҳ, цвети сафедаш ҳаста, Itel Tecno Spark Go. Ина цвети сиёҳ, ин боз цвети сафедаш. Ва, бародарез, ин аст, гирон кардем. Экрани ра бинед, чӣ чёткай бадай экранаш. Следующая станция Бутырская. Вақте ки шумо дар стансияи Бутырская мерасед, ай выходи сеюм ва чорум ба берун мебуроед. Выходи сеюм ва чорум шуморо ба тарафи торговый центр Зелёный раҳнамоӣ мекунад. Ай лестница Польный ба боло мебуроед ва тарафи дасти чап гардиш мекунед. Дар инҷа бошад сеюм ва чорум выход нишон дага. Шумо ай тарафи выходи чорум ба берун мебуроед ва гардиш мекунед. Баъди гардиш кардантон шумо аллакай торговый центр Зелёныйро мебинед. Ва дохили торговый центр Зелёный ки шудед, шуморо магазини Реалфон пешвоз мегирад. Марҳамат, даромада харидтонро ба анҷом расонед. Омадани шуморо интизорем.